Ассалому алайкум ва рахматуллоҳи таъала ва баракатуҳу ва мағфиратуҳу. Хуш омадед бародаро ба канали мо. Иншоаллоҳ бегаи ҷумъа ҳамаи шумода муборак шавад. Пагоҳ беҳтарин рӯз аст, рӯзи саиди рӯзҳо, рӯзи ҷумъа. Рӯзи ҷумъаро ба ҳар яктаи шумо табрик ва муборакбод мегӯям, ки ҳаҷҷи мискино ба шумор меравад. Имрӯз иншоаллоҳ дар бораи паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки чӣ хел гуноҳи вазбинтарина ба мову шумо расонд. Рӯзе Абу Бакр алайҳиссалом ривоят мекунад, ки мегӯяд паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: барои шумо бирасонам гуноҳи вазбинтарин кадом гуноҳ аст? Саҳобаҳо гуфтанд: бигӯ ё Расулаллоҳ. Гуфт ки якумин гуноҳи калон ва вазбинтарин ин ширки ба Худо овардан аст. Дуюмин гуноҳи аз ҳама вазбин ба падару модар ноҳурматӣ кардан аст, ки пеш дар мо бисёр дида мешид. Иншоаллоҳ ҳоло хело кам шудагӣ аст, ба назар кам мерасад. Лекин агар падару модар розӣ набошад, мо рӯи биҳишта намебинем, худованд моро намебахшад. Барои ҳавай дуюмин гуноҳи кабирае, ки вазбин аст, ин ноҳурматӣ ба падару модар аст. Ва сеюмин гуноҳе, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба асҳоб расонд, такя дошт, аз ҷои худ бархост ва бо тамоми ҳиссиёту ба тамоми ҳастӣ гӯем такрор ба такрор мегуфт, ки дурӯғ гуфтан аст, дурӯғ гуфтан аст, дурӯғ гуфтан аст. Такрор мекард то ҳамун дараҷа, ки рухсораҳои паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дигаргун шудагӣ буд. Ва асҳоб ба худшон мегуфтанд, ки кош пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам такрор бисёр накунад, хуша асабонӣ накунад. Лекин бисёр ва бисёр дурӯғ гуфтана таъкид кард, ки нагӯем. Ва дурӯғ гуфтан аз ҷиҳате, ки мо шӯхӣ мекунем, дурӯғ мегӯем, ё дар дарсҳо муаллимаҳо дошт дурӯғ мегӯем, ё ягон дурӯғе, ки беҳудаву баҳуда мо беҳад бисёр мегӯем дурӯға. Алҳамдулиллоҳ, ман ку намегӯм, кӯшиш мекунам. Лекин ҳамун атрофе ки ҳаста, ки мо зиндагӣ дорем, бисёри одам дурӯғ мегӯяд беҳуда баҳуда. Алҳамдулиллоҳ, мара ҳамин бародарое, ки мисол медонанд, мешиносанд, ё ин ки ҳамин чандте дама подписчик шудагианд, ё медонанд, обуна шудагианд, ҳамин 80% бародаро мешиносанд мара. Алҳамдулиллоҳ, ман кӯшиш мекунам ҳамин дурӯға на танҳо ма худам, дига одамо да ягон гапи дурӯғ қасам хӯрданам, и вазбина қасам хӯрдан. Вақте қасам мехӯрӣ, агар гапат рост боша, 3 рӯз бояд рӯза доштан дар кор.
қасам хӯрданам дуруст нест дар ислом. Агар ки чӣ қа маҷбур накарданда ё маҷбур нашидӣ, дурӯғ гуфтан дар кор нест ва қасам хӯрдан дар кор нест. шояд худут ба худут боварӣ надорӣ ки қасам мехӯрӣ. кадоме ки мисол ба гапҳои худут ё ба гапҳои шумо бовар накард, ҳеҷ гап не, бовар накард, бовар накун. ҳамин вақте ки сухан мегӣ, худут ҳамон одаме ки сухан мегӯяд бояд худаш дар гапи худаш бовар доштагӣ бошад. худут ки бовар кардӣ, бо дили пур ки гап задӣ, дигар одамо иншоаллоҳ тура бовар мекунанд. вақте ки як сухана, ҳар як суханада ё як сухане ки мегӣ, дар ҳамин ба худо қасам хӯрдан гирӣ, ба як чиз дига қасам хӯрӣ. бо бисёраш ба худоам қасам намехӯранд. қасам фақат валлоҳ, биллоҳ, таллоҳ, лекин ба худо қасам намехӯранд. наъузанбиллоҳ ба ким кадом, ба модару ба дигар касу, ба нону, ба ягон чизе ки дар ислом дуруст нест қасам мехӯранд. ва иншоаллоҳ пеши ин бародарора гирифтан дар кор ки қасам, кадоме ки мисол дар пештон қасам мехӯрад, гуфтан дар кор: бародар қасам нахӯр, агар ки барои бовар кардан бошад, мо бовар мекунем. Мусалмона фақат лавзуш ҳалолай, лавзи мусалмон ҳалолай. барои дурӯғ гуфтан, барое ки боварӣ кардани дигар одам шарт нест ки мову шумо қасам хӯрем. ва бозам барои падару модар такрор ба такрор ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ба мо таъкид карданд, мо ҳам мерасонем ба шумо ки падару модара ҳурмат кунед. чанд қе метавонед падару модара иззату ҳурмат кунед ки вай доимӣ қатимо нест. имрӯз бо мо, ай паго бо мо нест. паго ки мо шумо алҳамдулиллоҳ пулдор мешем, баъд фарзанддор кишидем, ба қадри падару модармон мерасем. баъд фикр мекунем ки мо худо падару модари ман мешид ки мо я ҳаҷ роҳӣ мекардум, ё дастакша мегирифтум, дар мошин ё гирифта ягон ҷои тамошо мебурдум, розӣ мекардум ай худум. чӣ корҳои дар сари мо меояд, лекин дер мешавад. кори имрӯз, кори фардо бикун зуд ки фурсат гузарад. кори имрӯза ту мавқуф ба фардо чӣ кунӣ? коре ки имрӯз мо шумо анҷом медиҳем, иншоаллоҳ дар паго мондан дар кор нест. бисёр ай бародароро мегӯ: эй бародар, намозта хондӣ? намоз мехонӣ? пага мехонум иншоаллоҳ, ё пагаи дига, ё ҳафти дига. коре ки имрӯз карда метавонем мо шумо, пагада мондан дар кор нест. намоза тамоман вақтиш қати хондан дар кор. ки фардо ай намоз мепурсанд моро. вақти мурдан ки ҷонгудоз бувад, аввалин пурсиш аз намоз бувад. бас макун бар намозҳо тақсир. тақсир гуфта танбалиро мегам. мо шумо бояд танбалӣ накунем. алҳамдулиллоҳ, иншоаллоҳ дар оянда бо якҷоя суҳбатҳои ширин, суҳбатҳои дар бораи пайғамбар, иншоаллоҳ дар саҳобаҳо якта ба якта мегем. дохил шаве, обуна шаве, иншоаллоҳ ай савобҳое ки ҳаст
بونصیب میگرده. و صلی الله تعالی و سلم علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. ای ثوابش همه گذشتگی و ما و شما رو بونصیب کنه الله.